ассалому алайкум дӯстдорони футбол. мо имрӯз 10 бозингари боарзиштарини рӯи ҷаҳонро аз диди футбол обсерваторӣ манзури шумо мегардонем. ҷойи дашум, Антуан Гризман, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори чап аз дастаи Атлетико Мадрид ва мунтахаби Фаронса бо арзиши 157.7 миллион. ҷойи нуҳум, Деле Али, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори рост аз дастаи Тоттенхем ва мунтахаби Англия бо арзиши 163.4 миллион. ҷойи ҳаштум, Ромелу Лукаку, ҳуҷумкунандаи дастаи Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Белгия бо арзиши 164.3 миллион. ҷойи ҳафтум, Рахим Стерлинг, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори рост аз дастаи Манчестер Сити ва мунтахаби Англия бо қимати 164.6 миллион. ҷойи шашум, Лионел Месси, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори рост аз дастаи Барселона ва мунтахаби Аргентина бо қимати 170.6 миллион. ҷойи панҷум, Филиппе Каутиньо, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори чап аз дастаи Барселона ва мунтахаби Бразилия бо арзиши 171.3 миллион. ҷойи чорум, Мухаммед Салах, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори рост аз дастаи Ливерпул ва мунтахаби Миср бо арзиши 173 миллион. ҷойи сеюм, Неймар, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори чап аз дастаи ПСЖ ва мунтахаби Бразилия бо қимати 197 миллион. ҷойи дуюм, Харри Кейн, ҳуҷумкунандаи дастаи Тоттенхем ва мунтахаби Англия бо арзиши 197.3 миллион. ҷойи якум, Килиан Мбаппе, нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи канори чап аз дастаи ПСЖ ва мунтахаби Фаронса бо арзиши 216.5 миллион. оё шумо ба мавқеи ҷойгиршудаи бозингарон розӣ ҳастед ва ё ақидаи шумо дигар аст? пас чиро интизоред? фикри худро дар комментария нависед то мо ҳам фаҳмем ва подписатсиякуниро аз хотир набароред. бо шумо буд канали NSM Videos. ҳама вақт дӯстдори футбол бошеду ба варзиш машғул шавед. хайр.